футболбози маъшҳури дунё, аниқтараш футболбози дастаи Португалия Криштиану Роналдо дар заминларзаи санаи 6 ба 7 феврал дар Туркия рух дода, бетараф наистода аз ҳисоби захираи молиявиаш 8 миллион евро кӯмак фиристод. чанде пеш футболбози маъшҳури дастаи Аргентина Лионел Месси 300 миллион кӯмаки худро нисбати зарардидагони офати табиӣ кӯмак намуда буд. ҳодисае ки дар 10 музофоти Туркия ба вуқӯъ пайваст ва тамоми ҷаҳонро аз диданаш шигифтзада кард, давлатҳои пешрафтаи дунёро бетараф нагузошт. хусусан Тоҷикистон дар ин кор ба зарардидагони офати табиӣ ба Туркия 51 нафар ёрдамчӣ фиристод ва дар баробари ин хӯрока, пӯшокаву кӯмакҳои молӣ интиқол дод. теъдоди ҳалокшудагони заминларза дар Туркия беш аз 20 000 нафар расидааст. теъдоди ҳалокшудагон бар асари заминларза дар ҷанубу шарқи Туркия ба 20 400 нафар расидааст. ин хабарро тасдиқ намудааст сомонаи хабарии ИТАР-ТАСС. ба гуфти манбаъ шумораи зарардидагон ба 62914 нафар аст.